салом дӯстон, бозиёи навбатии марҳилаи муқаддамотии Евро 2024 ба мухлисон чандин рақобатҳои ҷолибро пешниҳод карданд. Бозии аз ҳама диққатҷалбкунанда дидори дастҳои Фаронса ва Нидерландия буд. Мунтахаби Фаронса капитани нав дорад ва ин Мбаппе аст. Интихоби ӯ метавонист ба Гризман таъсири бади худро дошта бошад, чун ҳамагон маъз Антуанро капитани навбатии Фаронса медиданд. Пеш аз бозии Мбаппе ва Антуан байни ҳам суҳбат доштанд ки дар он Мбаппе бо Гризман масъаларо дар фазои дӯстӣ ҳаллу фасл карданд. Байни онҳо ҳеҷ муноқиша акнун нест. Бозиам инро нишон дод. Шаҳри Пура чанд лаҳза пас. Баъди лайки шумо ба ин видео агар подписатсия накарда бошед, зуд ин нофаҳмиро ислоҳ кунед. дар ин орид моро бозиҳои беҳтарин интизор аст. Масалан, Испания бо тими Норвегия во мехӯрад. Дар ин ҷо биёед дар бораи ки фаворит аст гап назанем ва ин масъаларо аз тарафи дигар назар андозем. Прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Испания бо фораи 2 ва зиёда аз ин, ё ин ки шумо метавонед тотал болши 2.5-ро интихоб намоед. Хоҳ нохоҳ ҳардуи мунтахабҳо гол хоҳанд зад. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x кунед. Ин бачаҳо чандин сари сол мешаванд ки кору фаъолият доранд ва беҳтарин шароитро фароҳам меоранд. Ҳамчунин барои нафарони махсус ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонам бо промокоди серноки мо MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бардорон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунии ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. голи якумро Гризман дар дақиқаи дуввуми бозӣ аз паси Мбаппе ба ҳадаф расонд. То дақиқаи дашум Упамекано ҳисобро 2-0 кард. Нидерландиё гӯё дар хоб буданд. Хатти дифоъяшон ғори калонро ба хотир меовард. Мбаппе ҳам бегол аз майдон берун нашуд. ӯ дар дақиқаи 21 ба задани гол даст ёфт. Ин гол барояш муҳимияти хуса дошт. ӯ акнун дар ҳисобаш 38 гол дошта дар ҷадвали нишонзанҳои беҳтарини мунтахаби Фаронса аз Карим Бензима пеш гузашт. То охири бозӣ Мбаппе як голи дигар ҳам ба сама расонд ва фаронсавиҳо бар мунтахаби Нидерланд бо ҳисоби шармандавори 4-0 дастболо шуданд. Бозии дигари ҷолиб байни мунтахабҳои Шветсия ва Белгия дуир шуд. Ибрагимович ба мунтахаби Шветсия баргашт, вале будани ӯ ҳам ба ин тим кӯмак накард. Белгиё бе мушкилӣ Шветсияро шикаст доданд. Лукаку солҳои беҳтарини худро ба хотир оварда бо хитрики худ ғалабаи Белгиёро таъмин намуд. Полша бо Левандовски бар муқобили Чехия ҳеҷ рақобате нишон дода натавонистанд. Дар 3 дақиқаи аввали бозӣ чехҳо бо голҳои Крейчи ва Чванчара ба пеш баромаданд. Дар нимаи дуввум Кухта як голи дигар зад. Ягона голи Шимански ба полшагиё ҳеҷ кӯмаке накард. сербҳо насли хуби бозингаронро доранд ва бояд ба натиҷае бирасанд. рақиби якуми онҳо дар роҳи баромадан ба чемпионати Аврупо осон буд. Литва кишвари футболӣ нест. Душан Тадиш ва Душан Влахович бо голҳои худ пирӯзии дастаи Сербияро таъмин карданд. Мунтахаби Австрия ҳам рақиби осонгузар дошт. Якачини Озарбойҷон ҳеҷ коре карда натавонист ва бо ҳисоби 4-1 шикаст хӯрд. Бозингари МЮ Марсел Забитсер дар ин бозӣ дубл кард. Григорич ва Баумгартнер ҳам муаллифи гол шуданд. Ягона голи озарбойҷониҳоро Эмин Маҳмудов бозингари Нефтчӣ ба сама расонд. Демократия, фалсафа, илм, тамаддун, ҳамаи ин ва садҳо чизи дигарро юнониҳо ба ҷаҳон бахшиданд, вале танҳо як бор қаҳрамони Аврупо шуданду халос. Барои роҳ ёфтан ба чемпионати Аврупо дар соли 2024 юнониҳо аз пирӯзӣ бо Гибралтар оғоз карданд. Масурас, Сиопис ва Босакетес 3 голи юнониҳоро ба ҳадаф расонинданд. Бозии мунтахабҳои Молдова ва ҷазираҳои Ферер мусови 1-1 ба анҷом расид. Реал Мадрид на барои тобистони соли 2023, балки барои тобистони соли 2024 ҳам аллакай ҳадафҳои асосиро дар равзанаи трансферӣ медонад. Дастаи шоҳона мехоҳад дар хатти ҳамлаи худ сегонаи беҳтаринро дошта бошад. Ва соли 2024 ҳадафи асосии мадридиёро овардани Эрлинг Холланд ба ҳаят мебошад. Роберати Реал ният кардааст ки дар хатти ҳуҷуми худ Винисиус, Мбаппе ва Холландро дошта бошад. Ин галактикоси нав мешавад. 3 бозингари беҳтарини насли нав дар як даста бозӣ мекунанд. Аллакай 3 стораи бузурги футбол дар як даста буданд ва ба ягончи даст наёфтанд. Париж аз онҳо безор шуд. Дар Мадрид ин ба чӣ оварда мерасонад вақт нишон медиҳад. Реал мехоҳад аллакай аз тобистони соли ҷорӣ кӯшишҳои худро барои харидории Холланд оғоз намояд, то дар мавқеҳои беҳтар нисбат ба дастаҳои дигар қарор дошта бошад. Нархи гузариши ин футболбоз на камтар аз 220-240 миллион хоҳад буд. нақшаҳои Реал хуб ҳастанд, вале дар амалӣ кардани онҳо мушкилиҳои бузург ба миён меоянд. ҳамаи гирду атроф ва агентони Холланду Мбаппе талоши онро доранд ки бозингари наздики худро беҳтарин футболбози насл намоянд. дар як даста хоҳ нохоҳ яке дар сояи дигаре мемонад ва ин ба нофаҳмиҳоё дар утоқи либосибазкунӣ меорад. Реал ки ягон бор номҳоро аз клуб боло намемонад, метавонад бо ҷамъ кардани Мбаппе, Холланд ва пайвастанашон ба Винисиус бар зарари худ кор кунад. баъдан Мбаппе ва Холланд бояд дар як даста набошанд.
набошанд, онҳо бояд рақиб бошанд. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ақидаи худро дар комментария нависед. Рафаэл Леао номзади асосӣ барои иваз кардани мавқеи Месси дар ПСЖ аст. Роҳбарияти Парижиё аллакай гуфтушунидро бо наздикони Леао оғоз кардаанд. Бозигари мазкур аз шартномаи нави ҳамкорӣ бо Милан даст кашид. Расониҳо чанд бор кӯшиши онро карданд то Леаоро дар сафи худ нигоҳ доранд, аммо бозигари португалӣ нияти рафтан кардааст ва аз ҳамаи пешниҳодҳои Милан даст кашид. Агенташ ҳатто хизматҳои ӯро ба Реал пешниҳод кард, вале дар Мадрид айни замон ба ин футболбоз ниёз надоранд. Леао чанд соли дигар ҳоло бо Милан шартнома дорад ва барои ҳамин ягон даста бояд ба он умед набандад ки тобистон метавонанд бепул ва ё бо нархи арзон ин футболбозро бигиранд. ба эҳтимоли ғолиб дастаи шаҳри Парижро лозим мешавад ки пули тавони футболбози португалиро ки ба 150 миллион евро баробар аст пардохт намояд. Оё Рафаэл Леао ба ин нарх меарзад ё ин ки не, ин мавзӯи дигар аст. Парижиё ба рафтани Месси ва Неймар омода мешаванд. Тобистони соли ҷорӣ ду ситораи тобон аз осмони Париж нопадид мешаванд. худи Леао дар ин бора то ҳол ҳеҷ чиз нагуфтааст, вале дақиқан маълум аст ки бозигари португалиро бештар ба тарафи Премер-лига мекашад. Карим Бензима баъд аз мавсими ҷорӣ метавонад аз Реал Мадрид биравад. Баъд аз он ки бозингари фаронсавии туби тилоро соҳиб шуд, шартномааш бо Реал ба муддати 1 соли дигар тамдид гардид, вале ин маънои онро надорад ки ӯ то охири шартномааш дар сафи мадридиё меистад. Перес бо сабаби сину сол метавонад тобистони соли ҷорӣ Каримро ба дастҳои дигар фурӯшад. Дар баробари клубҳои Фаронса ҳамчунин аз Италия ҳам чандин дастаҳои зубда мехоҳанд бо Бензима шартномаи ҳамкорӣ дошта бошанд. Яке аз чунин дастаҳо Рома ба ҳисоб меравад. Роҳбарияти дастаи пойтахт омода ҳастанд ки барои овардани Карим ҳамаи кӯшишҳои ақлонӣ ва молиявии худро намоянд, аммо барои овардани Бензима пас аз охири мавсим дастаи Ромаро лозим аст ки натиҷаҳои худро дар ҷараёни мавсими ҷорӣ беҳтар кунад. дар ин масъала гап сари қаҳрамонӣ намеравад. Скудетто аниқ ҳаққи ҳалоли Лучано Спалетти аст, собиқ сармураббии Рома. мағзи масъала он ки агар дастаи Рома ба Лигаи Чемпионҳо хат гирифта натавонад, пас Бензима ба тарафи онҳо нигоҳам нахоҳад кард. дастаҳои хеле зиёди иштирокчии Лигаи Чемпионҳо метавонанд барои ба даст овардани футболбози фаронсавӣ мубориза баранд. дастаи дигаре ки бисёр хоҳиши бузурги кор кардан бо Бензимаро дорад, ин собиқ тимаш Лиони Фаронса мебошад. Президенти ин клуб чанд рӯз пеш гуфта буд ки орзуи баргардонидани Бензимаро ба Лион дорад. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкори ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.